ассалому алайкум бародарону хоҳарони гиромӣ. Як хабари хуш шунидем. рости гап, ман худ аз канали Мир 24 дидам, тамошо кардам. Як таблетка дар Россия ихтироъ шудааст, авифавир таблетка. то ҳамин рӯз ягон гӯям антибиотике набуд ки таъсири нағз ба ин коронавирус COVID-19 карда бошад. ҳозир ин таблеткае ки онҳо дар чӣ хел гӯем дар бароришаш қарор доранд, вай ҳам чӣ хел гӯем прямои действия намекунад дар ҳамин вирус, вале табобати ҳамин вирусро ду маротиба кӯтоҳ мекардааст. ин низ барои дунё як хабари хуш аст, як хабари беҳтарин аст. худо кунад ки дар рӯзҳои беҳад наздик ҳамин ваксинаро ихтироъ кунанд табибони дунё, чун аллакай ҳар яки мо аз гашту гузор бо ниқоб дилгир шудаем, чун дастфишурдаи бародаронро намекунем, дасти якдигарро намефишурем, якдигар бародаронро дар оғӯш намегирем ва дуо мекунем ки ҳама ҳамин бартараф бошаду мо ба зиндагии муқаррарӣ, ба зиндагие ки чун пештара буд, чӣ хел мехостем масалан сайру гашт кунем, чӣ хел мехостем бародарони худро ба оғӯш гирем, ба ҳамин гуна зиндагӣ боз баргардем. боқӣ худо ҳофиз.